имрӯзҳо кормандони раёсати бозрасии давлати автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон тамоми тадбирҳоро роҳандозӣ менамоянд, ки бехатарӣ ва амнияти иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ таъмин карда шавад. Бо ин мақсад онҳо ба таври шабонарӯзӣ дар кӯча ва роҳҳои автомобилгарди шаҳру навоҳии мамлакат пайваста фаъолият менамоянд. ҳамзамон ҳамарӯза ҳазорҳо воситаи нақлиёт ба пойтахти кишвар шаҳри Душанбе аз тамоми гӯшаву канори кишвар ворид шуда, шиддатнокии ҳаракати воситаҳои нақлиёт боз ҳам зиёд мегарданд. Ин амал кормандони бозрасии давлати автомобилиро водор менамояд, ки дар иҷрои вазифаҳои хизматии худ боз ҳам пурмасъул ва серталаб бошанд. Бо ин мақсад бо супориши роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аз тарафи масъулини раёсати бозрасии давлати автомобилӣ нақшаи алоҳидаи корӣ таҳия гардида, айни ҳол чорабиниҳои мақсаднок дар пойтахти кишвар, вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ҷараён доранд. мақсад аз гузаронидани амалиёти мазкур пеш аз ҳама пешгирӣ намудани ҳодисаҳои роҳу нақлиёт, бартарафнамоии тамбашавии кӯча ва роҳҳо, ошкор намудани қоидаваронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ, инчунин ронандагон дар хатҳои дуюм ва сеюми ҳаракат дар гузаргоҳҳои пиёдагардон ва ҳудуди чорраҳаҳо бозист менамоянд. бо ин кирдорашон онҳо ба ҳаракати мунтазами дигар воситаҳои нақлиёт ва пиёдагардон монеа эҷод карда сабаби тамбашавии кӯча ва роҳҳои автомобилигард мегарданд. зимни гузаронидани чорабиниҳои мақсаднок дар ҳудуди шаҳри Душанбе, инчунин барои аз тарафи ронандагони воситаҳои нақлиёт риоя накардани талаботҳои аломатҳои роҳ, нишонаҳои роҳ барои нигоҳ доштани воситаҳои нақлиёт дар хатҳои якум ва дуюм, ҳудуди чорраҳҳо ва гузаргоҳҳои пиёдагард, инчунин ба вуҷуд овардани монеа ба дигар воситаҳои нақлиёт нисбати чунин ронандагон аз ҷониби кормандони бозрасии давлати автомобилӣ парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба расмият дароварда, воситаи нақлиёти онҳо тариқи автомашинаҳои таҳвилӣ ба ҷаримагоҳҳои махсуси бозрасии давлати автомобилӣ дастрас карда шуданд. роҳбарияти раёсати бозрасии давлати автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аз тамоми ронандагони воситаҳои нақлиёт ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ талаб менамояд, ки ҳангоми дар раванди ҳаракат иштирок намудан қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ба таври қатъӣ риоя намуда бо одоби ҳамидаву фарҳанги шаҳрнишинӣ рафтор намоянд. чорабинии мазкур дар кӯча ва роҳҳои автомобилгарди ҷумҳурӣ мунтазам идома дорад.